дар шаҳри хуҷанд як ҳайкалтароше бархилофи қолиби иҷтимоӣ ва таассубҳо ба нафъи ҳунар ва худшиносӣ интихоби худро кардааст. Мунира Турсунова зани ғайриоддӣ аст. синни ӯ аз 30 сол гузаштаасту 2 маълумоти олӣ дорад. аммо муҳимтар аз ҳама вай ҳайкалтарош аст. аз байни касбҳои зиёде ӯ санъатро интихоб кард ва маҳз дар он истеъдоди худро дарёфт кард. гилу санг ҳамсафари вафодори ӯ дар роҳи эҷодиаш мебошанд. Алакай курси яканда ман чӣ будам, овоза будам. Ҳама мана чӣ мекард ки ин духтарак чӣ хеле ҳайкалтарош гуфта, чӣ қадар мегуфтам, мепурсиданд ки амин барои духтар ин ҳайкалтароши вазнин нест. Ман даже алакай ки модарамам аввал зид баромаданд ки ту аввал маълумоти олӣ дорӣ, андоз ва андозбандӣ рафта аммо кабинети тоза озодова шинин нeme. Ман лекин мегуфтам ки ин барои ман ҳеҷ монеагӣ карда наметавонад барои кабинет бишитан. Ояндава ҳамин касбам кадиам мешинам насиб бошад. Например, ман аз кори ифлоси ин касб даст намекашам, чунки вақте ки касбатонро бисёр дӯст медоред, ин тозагӣ дар дасти худо мо. вай ягона зан мебошад ки дар санъати ҳайкалтарошӣ ба дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. ҷаҳони ҳайкалтарошӣ ки дар он бештар мардҳо муваффақ гардиданд, Мунира бо қатъият вориди ин ҷаҳон шуд ва ҳамарӯза маҳорати худро такмил медиҳад. кори ӯ эҷодкорист ва сарфи назар аз мушкилоте ки дар ин роҳ ба ӯ дучор мешавад, бо сабру қаноатмандӣ дастболо мегардад. Бо гаҷ бисёртар кор мекунем, вақти заказба бо гаҷ кор мекунем. Умуман инҳо барои заказ кор кардан мана гил кади месозим, чӣ мекунем, лекин ман корҳои эҷодиамро умуман сангу чӯб кади бисёр кор мекунам. Ҳамин маҳсулотҳои современные ози материалҳои искусственный камень кадиам кор мекунем. Ҳамаш кади кор мекунам ҳозир. Бо ваи вақт кади рафта истодаем, ҳайкалтарошова бисёр навгониҳо омада истодааст, ҳамаш кади истифода мебарем, лекин ман бисёртар сангу чӯба интихоб мекунам. вай бо мардони ҳайкалтарош ҳамкории зич дорад ва бояд дар интихобаш устувор бошаду дучанд кор кунад ва мутахассис буданашро собит кунад, ҳамчун зан ва ҳамчун рассом. вай дар роҳи интихоби худ борҳо ба нофаҳмӣ ва танқид дучор шудааст. аммо Мунира касбашро дӯст медораду барои такмил додани ҳунараш бештар кӯшиш ба харҷ медиҳад. вай бовар дорад ки санъат ҳудуди гендериро намедонад ва рӯзе мерасад ки талошҳои пайвастаи ӯ дар санъати ҳайкалтарошӣ самараи хуб медиҳад ва ҳунару истеъдоди ӯ аз ҷониби мардони ҳамкасбаш эътироф мегардад. агар ҷомеа бо далели надоштани оила ва фарзандон ӯро пирдухтар номид, пас ӯ аз истиқлолият ва тавоноии озодона аз пайи амалисозии орзуҳои худ ифтихор мекунад. саргузашти ӯ пур аз ҷасорат ва қатъият аст. қисса он аст ки чӣ тавр як зан сарнавишти худро ба маънои аслӣ ва маҷозӣ шаклу тобиши нав додааст. Менталитети мо тайёр не ин чиз ба. Духтарҳои мо бисёртар оиларо ой мекунанд. Оиларо интихоб мекунанд. На ҳама кас метавонад касбу кора гуфта оила даст кашад. Лекин ин одамоне ки қавирода ҳастанд, одамои смелые, мин ҳеҷ чӣ наметарсдagi ин корро мекунанд. Ихелак инсонҳо дар муҳити мо кам. Мунира барои ҳар касе ки бархилофи бадгумонӣ ва шубҳаҳо орзу мекунад ва ҳадафҳои худро дунбол мегирад, намуна аст. санъати ӯ дунёро дигаргун месозад, онро зеботару амиқтар мегардонад ва бигзор вай саёҳати эҷодии худро давом дода бо дастовардҳои худ ҳамаи моро роҳбаланд мекунад.